бинед ки мурчаҳо чӣ гуна хӯрок захира мекунанд. Ин як саҳнаи хеле ҷолиб ба назар мерасад. Аз ҳамин сабаб ӯро мо ба ин видео роҳ додем. ин ҷавон хост бо падараш шӯхӣ кунад, аммо бинед ки чӣ гуна падарро тарсонд. Шумо дар бораи ин чӣ гуфтанӣ ҳастед? Яъне ӯ кори дуруст кард ки падарашро бо ин гуна шӯхӣ ҳам бошад тарсонидан. Вақте ки ин духтар пешниҳоди ҷавонро ба оиладор шуданаш рад кард, бинед ки ҷавон аз қаҳр чӣ кор кард. Ӯ тамоман чизҳоеро ки ба духтар ҳадия дода буд, ҳатто харида буд, аз духтар кашида гирифт. Росташ ба ҷои ин ҷавон ман дар хиҷолат мондам. Шумо чӣ фикр доред? дӯстони азиз, як хабари муҳим дорем. Агар шумо авиабилет хариданӣ бошеду вақт надоред ки ба кассаҳо равед ё ба аэропорт, ягон мушкиле нест. Аввал шуморо мебояд ки рақамҳои рӯи экран бударо гиред ва тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва дар муддати кӯтоҳ ба тамоми гӯшаву канори дунё бо нархҳои дастрас ба шумо билет гирифта медиҳад. Дӯстони азиз, кафолат ба ин авиакасса ман худам медиҳам, чунки дар зангҳо ман худам ҷавоб мегӯям. дар вақти ронандагӣ хоб рафтан ё истифода аз телефон ба ин гуна садама оварда мерасонад. бинед ки ин ширкат чӣ гуна мошинҳои худро бо расмҳои ҷолиб ором медиҳад. бисёр кори ҷолиб ва ҳайратангез аст, ҳамхел не? ҳозир ин саг ба мо ҳунарашро дар фаромадан аз зинаҳо нишон медиҳад. аҷибии кор дар ин аст ки ӯ барои ин амалро анҷом додан фақат аз дуи пои пешаш истифода мебарад. албатта ки ба хотири ин сагчаи зебо метавонед ки як лайки бобигӣ гузоред ва мо видеоро давом медиҳем. ин духтар корро бо дӯстдоштааш намонда худаш пешқадам шуд ва ба дӯстдоштаи варзишгараш дар майдони бозӣ ва дар рафти бозӣ пешниҳоди оиладор шуданро кард. аммо ин варзишгар аз ҳаяҷони зиёд худро гум карда барои берун баромадан аз ин ҳолат по ба гурез диҳод. дар чин барои табобати баъзе бемориҳои пӯст аз ин усули аҷиб истифода мебарад. вақте ин духтар мехост маҳорати аҷиби худро барои сайташ ба навор гирад, ин воқеа нохуш барояш пеш омад. мутаассифона албатта. зоғи боҳушро бинед ки фоидаи ин корро фаҳмида барои шишаҳои сарпӯш ҷамъ мекунад. дар иваз бошад барои ӯ хӯрок медиҳанд. ҳатто зоғ барои худ кор ва маоши хуб ёфтааст. дар ин навор чӣ гуна ки мебинем, ин ҷавон хост муҳаббати беандозаи худро ба дӯстдоштааш нишон диҳад. барои ҳамин ба ӯ дар байни одамон пешниҳоди оиладоршавӣ кард. аммо духтар ба таври ғайри чашмдош пешниҳоди ӯро рад кард ва ҳатто ба ҳоли ӯ хандида ӯро масхара ҳам кард ва аз он ҷо дур шуд. бо ин кораш ҷавонро дар байни мардум сахт хиҷолат дод. маълум мешавад ки ин ронандаро сахт хоб зер кардааст. ба ҳамин хотир ба хулосае омад ки дар канори роҳ лаҳзае бихобад. аммо бинед ки ин кори ӯ ба садама оварда расонд. бисёр вақт шӯхие ки мо онро хурд фикр мекунем, баъзан вақт мешавад ки ба мушкилии бузурге оварда мерасонад. барои ҳамин пеш аз ягон чиз гуфтан бояд ду маротиба ҳаққалан фикр кунем. маълум мешавад ки асб имрӯз хаста аст ва берун баромадан намехоҳад. ба ҳамин хотир худро ба беморӣ зада соҳибашро афтонд. пои ин зан захмӣ шудааст. ба ҳамин хотир эҳтиёткорона ва оҳиста оҳиста аз зинаҳо фаромад. сагаш ки фаромадани ӯро дид, тасаввур кард ки мушкил дар зина аст ва барои ҳамин ӯ ҳам тарсида фаромада истодааст. гӯё ронанда ин корро барқасд карда бошад. шумо чӣ фикр доред? дар вақти ронандагӣ бо диққат шуда қоидаҳои роҳро дар роҳ риоя кардан лозим, зеро дар ҳоле ки ҳеҷ интизораш намеравад ба садама дучор шудан мумкин аст. баъзеҳо чунон худхоҳ ва бепарво ҳастанд ки бе ягон зарра фикр кардан ҷавоби манфӣ медиҳанд, мисли ин духтар. нороҳат нашав дӯстам, ҳатман аз ин дида беҳтараш насибат мешавад. аммо гуфти ҳамон рӯзҳо ки это не точно ва видеоро давом медиҳем. ин мурғ ҳис кард ки маҳорати навозандагии хубе дорад. барои ҳамин фурсатро ғанимат дониста дар пианино онро нишон дод.